ана субҳонаи туркӣ. Ба субҳонаи туркӣ хеле кавурма меганира. нон катитар када мехӯрана. Вай сирои хонагӣ. Бане кузнеме меган болгарски амино. Оливки. И вай. Завтраки вай. Субҳонаи ми туркӣ хай да деҳот. И чӣ буд? И чоколик будай номуш. Ранги чӣ будай? Да болош сливочное масло. Ина ранги қурут будай. Нон кати печонда мехӯрдай. Хайнаи вареньёй ҳами айҳавлини хичун. И ба олучаву. Иш ба вай. Ба клубника. Айҳавлинои хичун. Ана ё чӣ? Дасар ё боиним хеле чира мехӯрд янгура. Нера райҳо. Ана иҷа ноношон.